Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардурои азиз созен хубен саломатиётон хубай настроенотон созай гӯш кинед ки дар имрӯза навор ма чира гап мезанам ва чӣ рӯӣ кардагиан мада. Дар имрӯза навор мошини хундай Портер 2 астай як мошини дигар қимат рӯӣ кардагиан мега алиш мекунам ба квартира замин рӯӣ кардагӣ несан хай имрӯз бига заминои арзон мешава каналда подписатсия кинен як гапашка торт тайёр мекардай учени қабул мекуна ё метонен ки торт заказ кинен. Дар ҳам видео гапш мезанам хонаҳои замини ай шаҳри Душанбе бисёр рӯӣ кардагиан дӯстони азиз хонаҳои замини бисёртара хеле гуфтам квартираи арзон астаи ай шаҳри Душанбе 7 километр ана квартираи арзон астаи ноҳияи шаҳри Нав шаҳри Хуҷанд ноҳияи Восе шаҳри Кулов ва шаҳри Бохтар ва дигар чизои арзонам рӯӣ кардаган видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунен боварӣ дорам ки ягон чизи арзон мехарен. Аз куҷо хона замин квартира дар кӯре дар комментария бинависен ман арзонтар ёфта дар канал мемонам ва касе ки хона дора мошин дора квартира дора чизе ки барои фурӯхтан дорен номерои имо ватсап ма дароӣ кунен ман барои харидоро як рекламаи созиш мекунам. мисли ҳар вақта бародарҷоно як дона лайкира биҷихен касе дар канали мо меҳмон бошен форатон ки видеои мара якмин шида тамошо кунен канали ма да подписатсия кунен. Раҳмат барои дастгиритон рафтем ака. барои гузаштани сарҳади Русия ва Қазоқистон бо автомобили Ford Explorer ва Kia Sorento хизматрасонии Муҳаммадро тавсия медиҳем ки шуморо омада аз назди хонаатон гирифта ба назди хонаатон оварда мерасонад. барои аз хизматрасонии Муҳаммад истифода бурдан аз рақамҳои дар навор буда истифода баред. Компания хуба ба шумо тавсия метам грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ами территория да бардро бор ҷамъ мешава бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекуна шумо бардро фақат занг бизанен ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания акай Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз номерои телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигирен. бардурои азиз эълони имрӯзаро сар мекунем хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон бисёр ай дар видео бардурои азиз бо як бор дигар мегумтон видеоро то охирша тамошо кунен. ин квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе 7 километр давдай кӯчаи Айни 265 чорхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 95 квадратни метр дом бардурои азиз 5 этажа освеч мега ҳастай камбудӣ нест ҳама чизи чораш қатӣ фурӯхта мешидай. нарша бардурои азизам 550 000 сомон мега 550 000 сомон. касе харидор бошен муомила мекунем гуфтагиай пули урусӣ қатӣ 3 миллион 230 000 рубл мешидай. соҳиби ҳамин квартира мега ки агар дар Россия мошинои 2018 2019 2020 боша алишам мешава болоиш пул бутиян. дута номерои телефонша мондагим номерои бологиш номерои Тоҷикистон шай номерои поёнгиш номерои WhatsApp шай занг зада маълумоти бештара бигирен. агар мошин дар Россия дошта бошен метавонен ки мошина битен болоиш пул битен ё пули нах хати 550 000 сомон арзон мекуна. маълумоти бештар бародарҷоно занг зада маълумоти бештара бигирен. бачаи очкидор навора давом мета. дӯстони азиз як гапашка торт тайёр кардан пичин тайёр кардана ёд метия учени қабул мекардай барои торт ва пичин тайёр кардан ва дигар чизо чизе ки дар сурат мебинем бародарҷоно ана метавонен ки заказ кунен мисол ана барои туй ё мисол барои зодрӯз ҳам хеле чизо тайёр мекардай тортҳои фасон тортҳои беҳад ба маззаеда маълумай уже да ҳамин сурат. хайр дӯстони азиз номерои телефонаш ҳаст мисол бо занг мезанен маълумоти бештара бигирен я пашка ана учени қабул мекуна ва тортҳои беҳад фасон тайёр мекардай. дӯстони азиз хай мисол заказ мекуненда мисол тортҳои фасона номерои телефонаш ҳаст фақат дар WhatsAppаш бинависен ана дигар чизоша мисол шумода мефаҳмона ина тортоша тамошо кунен.
дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед, видеоро падилитса кунед, дар комментиара бинависен саудотиҷӣ ба пеш. Бардурои азиз, хундаи Портер Д соли баромадаш 2008, сӯзишвориш дизел, абъём мотораш 3 литрай, коробка механик, состояни вагонияй, 3 мошит ана кор кардам мега, омадам Россия. балонош навай, рисораш кушодагияй, касе ки бигира кор мекунад тамом. мошин бардурои азиз состояни зури бад бидаам 3 мошит харидаиш, Россия рафтагия бародар, адрес шаҳри Душанбе, Гипразем да бидай, нархиш 85000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қати 490,000 рубл мешидай. номерои телефонаш номерои Тоҷикистонай, WhatsApp дора, зангзда маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, оз наи мошина гап мезанем, ба хонаҳои бепул да мегзарем. бардурои азизи мошине десен ана фурӯшӣ нестай. гӯш кунем, моз ҳамаша мефаҳмонтона. як бародар да секомната квартира дар коҷдагиаи шаҳри Душанбе 200,000 сомонӣ пули нақд мета, болоиш инами Lexus RX 350 метия. мошин бардурои азиз тоза Европа мега. марҳамат, не ягон кас агар секомната квартира дар шаҳри Душанбе дошта бошен, метавонен ки нами Lexus RX 350 бигирена, болоиш 200,000 сомонира бигирен, квартиратона битен. мақсад алиши. бори дигар такрор мекунам ки касе секомната квартира дошта боша аз шаҳри Душанбе, анами мошина мегирава 200,000 сомонира мегира, секомнатара анами бародарда мета. дӯстони азиз, номерои телефонаш имо WhatsApp дора, зангзда маълумоти бештара бигирен ва мошинчаи тенҷа тамошо кунен. беҳтарин сиёмкаш кардагиай ва мошинам тоза Европа ёхи. дӯстони азизам, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза, бо диққат гӯш кунед. ин хонаи десен бардурои азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Гипразем. 7 сотиқ заминда обши 6 дархона кардагӣ, 3 дархона қати баня ҳоҷатхона дар як тараф, бо 3 дархонаи дига қати баня ва ҳоҷатхона дар и парашай. обши хонаҳо ремонт кардагиай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатҳош 100%, як хонаш падвал доштай. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ, нархиш бардурои азизам 530,000 сомон мега. 530,000 сомон, хонаи фасони хушур дар шаҳри Душанбе. пули урусӣ қати 3,110,000 рубл мешидай. дута номерои телефон шамондагиам, зангзда маълумоти бештара бигирен. бонувони азиз, агар шумо дар ҷустуҷӯи ҷойи кор будед, пас ин маълумот маҳз барои шумост. ширкати Феберлик барои хонумон имкон медиҳад ки аз хона истода кори худро дар реҷаи дилхоҳ пеш баранд. ширкат кормандони худро бо музди маоши баланд ва тӯҳфаҳои гуногун ҳавасманд мегардонад. шумо метавонед вақти худро ҳам дар назди фарзандону пайвандон гузаронед ва ҳам бо кори дилписанди худ, ки тариқи телефон онлайн сурат мегирад, машғул шавед. инчунин бонувони донандаи забони ӯзбекиро ба кор даъват мекунем. ба қайдгирӣ ва омӯзиши кор ройгон мебошад. барои маълумотҳои бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. имконияти хубро аз даст надеҳ ва ҳамкори ояндаи мо шав. бардурои азизам, квартираҳои арзонда қариб омадесемда, қариб меоем. я доналайкира биҷихен, касе меҳмон бошен, канали мода подписатсия кунен. дӯстони азизам, бардурои азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Лучоб, деҳаи Чорбоғ. 10 сотиқ заминда 4 дархонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ремонт чимёнае мешавад ки будрои зиндагӣ кунӣ, ову свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатҳош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора, гирди хона маҳкам, дарвозаи хушрӯ часпондагӣ чихеле десен. нарша бардурои азизам 200,000 сомон мега. 200,000 сомон. хона ҷои зур да будане ки бода ҳавои тоза, дарахтҳои мисол мевадиҳанда чихеле десен дар видео ҳастай. 200,000 сомон. пули урусӣ қати 1,150,000 рубл мешидай. номерои телефонаш номерои Россияшай, имо WhatsApp дора, зангзда хонаи арзона ай шаҳри Душанбе бихарен. тарафи Лучоб, деҳаи Чорбоғда. –
دوستم حجتات تمام شده، اگر میخوای گرنس گذاری غمگین نباش. برنامه رو در اکران بده، زنگ بزن. کمپانی اکای شمزین کمپانی بوارنو که خدمت رسانش در درجه اولی سابقه کاری 10 ساله داره. کمپانی اکای شمزین میتونه که شما را از مسکو و از مسکوسکو ولس گرفته به گرنس برده و برازگی علاوه برمیگردونه. دوستان ماشینای زمانوی ان، سطح خدمت رسانش خوبه. مراجعت کنین. از نام کانال ما گپ زنین، تخفیف ایلاوگی میشوه با شما روی صفحه. бачаҳо чӣ ховуд набара ки мегзарем ба квартираҳои арзон. И гапа гуфтам я бародар хелае чӯ фаҳмиди қариб ховум худе сабад. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 70 квадратни метрай. район ана чеп тура навистагиай. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ ремонти средни харидор боша. ватсапда нависен. ноҳияи шаҳри нав да бардури азиз хеле гуфтам духонага 2 этаж. нархиш арзон айне ки 120,000 сомон арзон алиш мекадай. хай гуфтагӣ нест ба чӣ алиш мекунам, занг зада маълумоти бештара мегирен. 120,000 сомон. пули урусиқати 690,000 рубл мешидай. харидоро занг бизанед. кароли гапзан авора давом метавад. бо диққат гӯш кунед дӯстони азиз. бисёре бардор менависанд ки аз шаҳри хуҷандам квартира бонем. бардори азизам квартира десен қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. як хонага дар 3 этаж қарор дорад. 18 квадратни метрай. 27 микрорайони шаҳри хуҷанда будай. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мегӯяд ки ана 27 микрорайон дом 5 этажа 3 этажда ремонт нормальни срочно продается. адрес шаҳри хуҷанд хеле гуфтам. нархиш бардори азиз 105,000 сомон арзон мекуна. пули урусиқати 605,000 рубл мешидай. марҳамат. номерои телефонаш номерои тоҷикистон. касе дар квартира дар кор бошад шаҳри хуҷанд, занг зада маълумоти бештара бигирен. 18 квадратни метрай. дӯстони азизам квартира десен қарор дорад дар ноҳияи восед. хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 45 квадратни метр. хатлонский област, район восе гуфтагиай. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мегӯяд ки духонагаи фурӯшӣ 45 квадратни метр. ремонти миёна. документош 100%. ориентир центри восе. рӯпарӯи гимназия 1 мактаби майдан мактаби мисол средни мактаб наздик будай. хуб, поликлиника ҳам наздик будай. нарша бардори азизам 150,000 сомон арзон мекуна. дар ноҳияи восед духонаga 2 этаж хеле гуфтам 150,000 сомон. пули урусиқати 870,000 рубл мешидай. марҳамат, касе харидори аниқ бошен, квартира хар бошен, агар аз ноҳияи восе, занг зада маълумоти бештара бигирен. ана ака бардорои азизам, бардорои шаҳри Кулоб ҳастен ҳамиҷода. агар бошен комментарияда бинависен. дӯстони азиз, ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кулоб. як хонага дар 3 этаж қарор дорад. 34 квадратни метр. дар 10 микрорайони шаҳри Кулоб будай. дом бардорои азизам, домои новостройка хона ана ремонт кардагиай. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагиай ки хонаи тайёр. хай хонаи тайёр русча хитон бифаҳмен. ҳами пула мерай метиё медрои зиндагӣ мекунӣ. нарша бардорои азизам 150,000 сомон мега. хонаи зур будайне ки сум мешид ҳозир мехаридимаш да. пули урусиқати 870,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст. конкретни харидоро зангш бизанед. я чанд видеоро аҳамият додам. бардор менависанд ки аз шаҳри душанбе квартира бисёртар монен. гап нест бардори азиз. ҳами шумо фақат лайкҳоро бижихен чӣ бане охи. ҳаймо ҳами як гап заданай. гӯш кунед на. квартираи зур айне ки. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри душанбе. як хонага дар 4 этаж қарор дорад. 29 квадратни метр. район Фирдавсӣ, яъне ки ана ноҳияи Фирдавсӣ. дом бардори азиз новостройкаи хонара нав ремонт кардагианд. хай гуфтагӣ нест ки дом чанд этажаи. хай занг мезанед мепурсед. адрес шаҳри душанбе гранзавод. свет овуш мега пастаяни ҳастай. нарша бардори азизам 195,000 сомон арзон мекуна. пули урусиқати 1,130,000 рубл мешидай. касе ки пул дорем бардори азиз, ина марҳамат бовар ки ремонташ зур будайне ки занг зада бихаренаш. маълумотша бо дар бар экран навистагиам.
дӯстони азизам мегзарем ба эълони навбатӣ. Хаста набошен шумо, хаста набошен шерои нар лайкура биҷухен. Бардури ази квартира дестен қарор дора дар шаҳри Бохтар, яъне ки пештара Қурғонтепа, сехонага квартира дар яким этаж қарор дора. ана кӯчаи Ламанос гуфтагиай. Домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагиай ки квартира дар шаҳри Бохтар дар Ламанос будай. сехонага яким этаж хеле гуфтам, нархаш бардури азизам 220,000 сомон мега. 220,000 сомон. хай бисёр бардуру ана занг зада бо мисол маълумоти паратарша мегирем. 220,000 сомон сехонага яким этаж. пули урусӣ қати 1,280,000 рубл мешидай. касе харидори аниқ бошем бардури азиз ба занг бизанем. баъд не ки илтимос бардури азиз шав соатҳои мисол 1-2-3 шав занг назанен. саҳар хубиш занг бизанен агар касе ки видеора дер тамошо кардесен. бардури азизам мебояд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз киҷое ки ана мошини Портер 2, аз киҷое ки мисол лексуси аличи рӯй кардан, аз киҷое ки ана хонаҳои заминӣ, аз киҷое ки квартира боина мисол як гапашка тарзи кор, мисол тарзи торт пухтана мисол ёд медод ӯ ченӣ қабул мекард. хай чизе ки ҳар мисол имрӯз роӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам ва дар борашам каме ҳам боша маълумот додам. фикр мекунам ки хая нархҳои хуб будан, нархҳои зур будан. мумкин ягонташ маъқул шуда боша, мумкин якта скриншот карда будена ба охири видеода, мумкин баъди гап занима я табиата занг мезаненда. дӯстони азиз, агар шави бад шидагӣ боша, мисол агар ҷои шумода ё мисол видеора дер тамошо кардагӣ бошен, илтимос мекунам ки шав занг назанен, мисол хавотир накунен, мисол мардума. барои ҳамун саҳар занг бизанен. хай бардури азиз, аз ки ҷое ки мисол чизе ки роӣ кардан ҳаракат кардам гап задам да хулоса. агар маъқул шуда боша, як дона лайкира шалабан қатӣ бизанен. касе дар канали мо меҳмон бошен, форатон ки ҳамин видеои мара якмин шида тамошо кунем. бардури азиз, ман ҳамаи видеоам да мегум бо ҳамин видеодам гуфтезам. форатон ки мисол видеои мара якмин шида тамошо кунен, канали мада подписатсияра биҷиқен, зангулача мебурад, зангулачара дар бологиш монен. ба фикрам хехтон фаҳмиден, зангулачара мебурад, дар бологиш монен. ханам хеле бардури азиз, касе ки то охири видеора қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. имрӯз ана камтар ана фикр мекунам вақтам хуш буд. ягон ҷошта шӯхӣ карда бошам бардури азиз, ягон ҷои видеода пешакӣ бахшиш мепурсам. дастгирия фаромӯш накунен, дар комментария рақами 5 бинависен, лайкора биҷиқен, касе меҳмон бошен, подписатсия кунен. хаяк шерои нар.